Ассалому алайкум, дӯстони азиз, Худованд хайртон тия. Ба диққат гӯш кунед. Метро Марино, торговый центр чӣ ном дорад? Мариел. Мариел, яъне ки ҳаматон иҷара медонед, бисёр кадмет ки дар Марино зиндагӣ мекунед. Як бародари мо дастсирочна шароитҳои баъзе корош пасту баланд шудан, бояд магазина фурӯша. Магазин ягон минус надора, бояд фурӯшаш. Дӯстон, ман деҳқоне нишон метиҳем. Нигаҳ кунед, кадмет ки агар имконияти харидани магазин доред, чунин магазини калон. Дигаҳ кун, дӯстони азиз, ман аз ҳамҷа шуморо нишон метиҳем. Истигзар. На. Магазина Золотой вода, тамоми шароитош хуб. Иде торговый центр, соати 10 шавай мо съёмка дорем. Медрои дасти чап, дӯстони азиз, дар дасти чап полный духиву мухиву, яъне и худаш ҳамин витринаш қариб 1 миллиону чанд қағалтидагиай. Духиёи тозаи арабӣ ва тамоми санъаташ, бибинед, духиё мондагиянд, таҳт дору задагӣ, боруш тай як 2,5 миллион оптом монда, қариб 2,5 миллион оптом бор дора. Хит чӣ мегӯем? Ба ҳамон хотир, бародари азиз, боруш вазминай, яъне ки доруҳои гиёҳӣ ҳастанд. Дӯстон, ба дили пур метунӣ, яъне ки каъбаву бигирӣ, бизнес тиёр. Ҳаррӯзаш ҳозир берекламаш 25, 35, 45, яъне ки моҳош, бибинед, дӯстони азиз, ҳар моҳа ай 500 то 1 миллиона фоида дора. Аммо и бародар дастсирочна фурӯхтанишай 3,5 миллион, 3 миллиону 700-ш мега, ҳам қариб гуфта се бо чақчақ мекунад. Ба ҳамон хотир, дӯстони азиз, кадмет бизнеси тайёр мехоҳӣ бихарӣ, чӣ кор кунӣ? Занг бизанӣ. Ина, бародар, магазин бародари худмонай. Я бобои лангарем реклама мекард, худам реклама мешкам барои мақсад доруфурӯшӣ, доруҳои табиие ки дамо ҳастанд. Ина, дӯстон, ҳамаш дар иҷа ҳаст. Аллоҳ баракатон тия, Аллоҳ мушкили ҳама моро осон кунад. Илтимос, навора паҳн кунед. Кадмет бизнеси тайёр харидани мекунед, бо чақчақ мекунед қатид, яъне ки мо 3,5 миллион ё 3 миллиону 700 се бо суҳбат мекунед. Кадмет ки мехаре, илтимос, биёед, дафтара бибинед, бисанҷед нархномаҳоро, ай ҳамсояҳо пурсе, баъд харидорӣ кунед. Аллоҳ баракатон тиҳем, ки видеоро паҳн кунем. Раҳмат ба падар модаратон. Бизнеси тиёр дар метрои Марино. Суми наличай, сум, суми наличи дар кор, бародаро, бо наге қарзи барте. И даи мардак сум дар коре. Худо нигаҳдор.